салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтараку навори имрӯза ҳаст. Анами намуд барашкаҳои тагошон бевай бехамилион. Ҳама мепурсанд ҳар рӯз ами хамилионе ки санг мезанем духтаро ҳамуан ё бесангошон навор кунен мегуфтен заказ мекарден вақт набуд заказ гирам аллакай имрӯз навбати бева ё бесангу ғалтид духтараку навори 80 сомона доштем о барошон буруктар буд ё бар паҳма яга 60 барошон духтаро 3 метрш духтаро 90 сомона нархи донашай оптун гирем бо ира якча арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия ҳам дохили Тоҷикистон духтаро конкретни харидоро банависен заказ мегирем. Касе ки намехара беҳуда савол натия нархора гуфтагим 3 метр духтаро 90 сомонӣ. қариб ҳама ранга духтаро дорем. Сиёҳа мепурсен, кабута мепурсен, сабза мепурсен. Хулас ҷада ранго ягон проблема надорем. Ҳама ранга ёфта метием то. Чанд намуд серия духтаро, сери паст, баланд. На тилочара мепурсиден набуд, ина зарди баландам набуд ҳастай. Закия цвет дорем. Духтаро. Хулас анами барошон ягу 60 3 метрш 90 сомонӣ духтаро. Марҳамат WhatsApp дар экран ҳаст. Нависен тарз доставкаи Россияро пурра када WhatsApp да мефаҳмонам шумода. Боқи сарбаланду хона обод боше.